ширкати миллии букмекерии Формула 55 дар доираи барномаи Тоҷикистон ва пеш ки дар самти дастгирии варзишгарон ва омодагиҳои онҳо ба мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ равона шудааст, боз ду варзишгари дигари муваффақи кишварро дастгирӣ намуд. Дар доираи лоиҳаи Тоҷикистон ба пеш ширкат ин навбат капитани тими миллии футзали Тоҷикистон Дилшод Саломов ва гӯштингири номдори мамлакат барандаи нишони биринҷии 19-умин бозиҳои осиёи Ҳанҷоу, инчунин ҷоизадори чемпионати ҷаҳон оид ба кураш Хайрандеши Муродзодаро дастгирӣ намуд. Иқдоми мазкур аз ҷониби ширкат давоми 3 соли охир аст ки пайваста гузаронида мешавад. Дар маҷмӯъ ба ин лоиҳа беш аз 50 варзишгар даъват шудааст. Дилшод Саломов, футзалбози муваффақи кишвар, дар ҳайати мунтахаби футзали Тоҷикистон ба даври финалии ҷоми Осиё рохат пайдо намудааст ки ин яке аз дастовардҳои арзанда маҳсуб меёбад. Дастовардҳои гӯштингири кишвар Хайрандеши Муродзода низ дар соли ҷорӣ назаррас буда. Ӯ дар чемпионати Осиё зинаи сеюмро ишғол намуда, ҳамзамон барандаи нишони биринҷии 19-умин бозиҳои Осиёӣ гардидааст ва инчунин дар чемпионати ҷаҳони кураш низ мақоми сеюмро ишғол намудааст. Хайрандеши Муродзода дар рақобатҳои вазни 66 килограмми панҷумин мусобиқаи байналмилалии гӯштингирӣ барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Душанбе медали нуқра ба даст овардааст. Ин ҳама дастовардҳои назарраси ду варзишгари кишварро ба назар гирифта, Формула 55 онҳоро бо мукофоти пулӣ қадрдонӣ намуд. Хайрандеши Муродзода низ иброз дошт ки ӯро дар пеш мусобиқаҳои зиёди байналмилалӣ интизор аст. Аз ҷумла ӯ мехоҳад дар аввалин чемпионати ҷаҳон оид ба кураш ки дар Душанбе баргузор мешавад, омодагии хубтар гирифта нишони тилло ба даст биёрад. Бо ташкили як нишасти хабарӣ, ширкати Формула 55 дар ҳузури мухлисону меҳмонон ва намояндагони васоити ахбори оммаи кишвар ба ин ду варзишгари тоҷик сипоснома ва маблағ дар ҳаҷми 10 000 сомонигӣ тақдим намуд. ёдовар мешавем ки лоиҳаи Тоҷикистон ба пеш ҳар моҳ як маротиба гузаронида мешавад ки ба он ду варзишгари номдор даъват шуда бо маблағҳои пулӣ қадрдонӣ карда мешаванд. ташаккур ба ширкати Формула 55 ки бо варзишгаро чунин дастгирӣ ва чунин шароит фароҳам меоранд. омодагиҳо ба чемпионати ҷаҳон хеле хуб аст ва дар пеш ҳамин мусобиқа аст ки мо мехоҳем ки аввалин мусобиқаи чемпионати ҷаҳон аст ва медали тилло насиби мо гардад ва парчами азизамон парафшон шавад.